Салом алейкум, хонани азиз, инҷа саломат хона сабо мешавед. Дар бораи шайтон анекдот кардагиам, ки шайтон бачаҳош қатъиями парвоз кардеса дар самолёт, баъд тарафи чӣ меояд, Россия меояд мегӯяд, ки ино қади дӯстӣ кунем, мегӯяд, ино одамои хубанд, ин халқи хуба дӯстӣ кунем, мегӯяд, ино бисёр одамои хубанд, мегӯяд. Баъд кишварҳо чанд кишвари дига парвоз мекунанд, мегӯянд, ки хуба. Баъд вақте ки рости Осиёи миёна меоянд, тарафи Ӯзбекистон, Тоҷикистон, кишварҳое, ки мисол Осиёи миёна, мегӯянд, ки ино қади дӯстӣ накунем, мегӯяд, ино чӣ гуноҳе кунанд, ку чӣ коре кунанд, дар калаишон бор мекунанд. Шайтон гӯдакҳош ҳамин вай мекунад. И анекдота, лекин и гап мантиқан вай аста, рост аст, ки ҳастанд одамои дар мо, ки корро мекунанд, мегӯянд шайтон маро вай кард, васваса кард. Чӣ ба шайтон ҳамаро васваса карда наметавонад? Баъзе одаморо васваса мекунад. Чӣ ба шайтон ҳамаро ғуломи худ карда наметавонад? Баъзе инсонҳоро ғуломи худ мекунад. Вақте ки мо дар хориҷа таҳсил мекардем, ба шумо мисол овардам, ку барои чиз дуо хондан. Каса духтаракҳои дар хобгоҳ гуфтам, ку бемор мешудам, ман бораи духтараки ҳофизи Қуръон омад, мо ду духтарака интихоб кард, гирифт бурд. Баъд мо гуфтем, ки чӣ ба моро вай кардӣ? Гуфт, ки мо аз қафои шумо чанд қабл назорат мебурдем, ки шумо чӣ гуна инсон ҳастед. Шумо аз ҳамон донишҷӯи ҳастед, фақат чӣ ҳастед, тоза мегардед, мисол ки пой ба тоҳарат, Қуръон, мисол ки студентҳои аҷиб ҳастед. Шумо қатъӣ мешавад, ки ҳамкорӣ кардан, мисол ки касалҳои рӯҳиро тобат кардан. Интихоб кард, моро гирифт. Аз байни ҳамон медонед 500 чанд та донишҷӯ дар он хобгоҳ, ду каси моро интихоб кард. Духтаракай Казан, ин ман аз Тоҷикистон. Дар байни ҳамин одам гуфт, ман шуморо вай кардам, интихоб кардам, ки дар он хобгоҳи мо чӣ қадар одамо буданд. Ҳамун шайтонам аз байни ҳамин одамое, ки вай мекунад, мегирад, интихоб мекунад, нигоҳ мекунад, назорат мекунад. Бинед, одами хуб қафош назорат мекунад. Шумо тасаввур мекунед, ки шайтон одами, ки барои худаш чӣ кардан назорат намекунад, худ намекунад. Ай пасаш мегарда, ранги духтараки мо дуохонӣ кардем дар он хобгоҳ. Вай гуфт, ки ҳамун ҷин чанд пасаш мегашта, як рӯз пои ба бетаҳорату музика дар гӯш навушникҳо омадагӣ ба болои хокистарҳо мегзарад, дар ҳамун ҷо мегӯяд, ина шанс ёфтам, дар дарунаш даромадам, мегӯяд. Ҳамун шайтонам ай паси одам мегарда, вақте ки мебинад инсон намоз намехонад, пои ба бетаҳорат мегарда, музика дар гӯшҳош омадагӣ, навушникҳо задагӣ, аз мегӯем, ки намозҳоро ба рӯзу, ба ҳафта, ба моҳу, ба солуш намехонад. Ё ки ҳастанд одамое, ки бо чӣ кардаги буданд, ки як солҳои гапҳои безеб гуфтаги буданд, ки намозу заоч намехонад. Заоч на дар моҳи Рамазон, дар як сол як бор намоз мехонад, дар 3 моҳи Рамазон меояд, инака Рамазон дар пеш аст, мисол, як ду се рӯз пас Рамазон мешавад, 19 февралда, дар Рамазон рӯза мегирифти, намоз мехониям, бо Рамазон ки мерафта, дигар намозашро намехониям, хеле одамо бидастиянд. Ба ин гуна одаморо чӣ кор мекунад шайтон? Мегӯяд, ки о, ана ин намозшо мегӯяд дар як сол як бор мехонад, рӯзаша мегирад, дигар намоз намехонад. Ин қатъӣ мешавад дӯстӣ кардан. Назорат мебарад. Шайтон аз қафои инсон назорат мебарад. Назорат мебарад ба ҳамон одам, ки мисол ки қадиш бо ҳамроҳии шайтон, ки дӯстӣ кард, рафиқ чӣ қадар дӯстӣ рафиқ мекунад. Пои бетаҳорат мегардад, дар гӯш наушникҳошро мезанад, музика гӯш карда мегардад. Баъд чӣ кор мекунад? Баъд бо ҷуроҳои ҳархела рафиқ мешавад. Бо дар даруни телефонаш мисол суратҳои ҳархеларо меомад тамошо мекунад, филмҳои ҳархеларо. Рафта баъд мегӯянд, ку бо мо шино шавӣ, бо дигар сиё шавӣ. Баъд шайтон назорат кардааста, ку мисли ки ӯ духтарак моро назорат карда, ба файрод кард ҳарди моро. Шайтон баъд мебиёд, мегӯяд, ки рӯйрост шайтон омада намегӯяд, ки ту биё инҷа пеши ман. Ҳамон амалҳои инсон қатъиян худаш инсон дар шайтон наздик мешавад. Шайтон дар инсон наздик намешавад. Шайтон дар инсон наздик намешавад, барои чӣ, ки инсон худаш ба он шайтон то ин ки наздик нашавад. бо шайтон аз инсон дур шуда наметавонад, то ки инсон ҳамон худаш ҳам шайтон аз худаш дур накунад. Инсон ин як махлуқе ҳаст, ки бинед, ки махлуқ чӣ гуна махлуқ аст. Махлуқе аст, ки ҳамаи корро метавонад карда инсон. Метавонад, ки ба Худованд наздик шавад, бо чӣ мегӯянд, рафтораш, бо ибодатҳояш, бо чӣ мегӯянд, амалҳои нек, бо ёди Худованд, бо мисол ки чӣ мегӯянд, гӯш кардани оятҳои Қуръон, бо тиловати Қуръон, бо намозҳоро мисол дар вақташ хондан, дар вақташ чӣ мегӯянд, адо кардан. Рӯзаи Рамазона мисол ки гирифтан, пас аз ӯ бо рӯзаҳои душанбе мисол ки мегирад, нафси чӣ мегӯянд, ҳайвонӣ, пирхирӣ, нафси шаҳвонӣ, мисол шаҳватангезиро мисол ки вай мекунад, мӯътадил мекунад, бо ҳамин рафтораш ба Аллоҳ таоло наздик мешавад. Шайтон аз ӯ худаш шайтонро дур мекунад. Ё ки мегӯем аъузу биллаҳи мина шайтонир раҷим мегӯем, ку я аъузу биллаҳи мина шайтонир раҷим маънош ине, ки бора Аллоҳ таоло, ман ба ту аз шайтон паноҳ меҷӯям. Шайтон аз мо чӣ мешавад? Дур мешавад. Мо ба Худованд паноҳ меҷӯем, Худованд моро аз шайтон
эмин медорад ва ҳифз мекунад. одаме ки таҳорат накунад, забонаш ягон бор мисол номи Аллоҳро нагирад, мисол бенамоз гардаду арақра, сигарет каша, кинои духтуро мегӯянд ку порнография тамошо кунад, сурати порнография тамошо кунад, баъд чӣ мешавад? Мегӯянд ку ба кадом амале ки инсон рафт, ҳамон амалш қатъи мисол ки чӣ мешавад? Натиҷаш ина. Духтур гуфтааст ку натиҷаи корои мисол худризоӣ чӣ мешавад оқибаташ? Натиҷаш ки ҳам корро мекунад, ба ҳамон кор меравад, даст мезанад, баъд аз ӯ мешавад ба зарарҳое ки ба сари худаш меояд. Дар оят Қуръон омадагиак ки ҳар он хушие ҳаст ки аз Аллоҳ таолост ва ҳар нохушие ки ҳаст аз худат ҳаст. аз банда аз худаш мешавад ҳар нохушие ки мешавад. бале, инсон худаш ба худаш зарар меорад. худаш сабаби зарарҳои саломатии худаш мешавад. Аллоҳ таоло барои мо ягон зарарро намедиҳад, магар ки ҳамон зарарро худ мо ба худмон агар ки раво набинем. Аллоҳ таоло моро имтиҳон мекунад ба чени қувват тавоноии бандааш. Аз қуввамон зиёд имтиҳон намекунад. Моро имтиҳон мекунад, лекин ин чизое ки зараровар аз имтиҳон мавзӯъш тамоман дигар аст, ки зарармеовардагиро инсон ба худашам сабаби зарармеовардагӣ мешавад ва фоидаовар меовардагии чизо дар ҳаёти инсон худаш сабаби фоидаовардани чизе ба инсон ба худаш мешавад. хуб, ан ҳамин гуна ҳаматони зинда саломат, хунобод сарбаланд бошед. Подписаться, лайк ва поделиться фаромӯш накунед. Миnnатдорам аз шумо.